салом алайкум тамошобинон азиз, хуш омадед ба канали барномасоз ТВ. Бо шумо ҳақназаров Далер ҳастам. дар видеои имрӯза усули тез зарб кардани ададҳои дурақамаро ба шумо нишон медиҳам. бовардорам шумо аз ин бехабар будед. акнун ду адади дурақамаро, масалан 23ро зарб мекунем ба 12. ин баробар мешавад. акнун се то хатча мегузорем. аз ин ҷо ададҳои даҳиро 2 ва 1 онҳоро ба ҳамдигар зарб мезанем. 2 кара 1 мешавад 2. натиҷаро дар аввал менависем. баъдан воҳидҳоро ба ҳамдигар зарб мезанем. 3 ва 2. 3 кара 2 6. 6ро дар охир менависем. баъдан ададҳои канориро 2 ин канори аст ба ададҳои мобайнӣ 3 1, яъне ададҳои канориро зарб зада 2 кара 2 мешавад 4 плюс ададҳои мобайниро зарб мекунем. 3 кара 1 3 ва онҳоро ҷамъ мекунем. 4 ҷамъи 3 7 мешавад, яъне 23 зарби 12 ин 276 мешавад. акнун мисоли каме мушкилтарро мегирем. 24ро ба 41 зарб мекунем. баробар 3 то хатча мекашем. даҳиҳоро ба даҳиҳо 2 ба 4. 2 кара 4 8 мешавад. онро дар аввал менависем. воҳидро ба воҳид 4 кара 1 4 дар охир менависем. баъдан ададҳои канориро ба ҳамдигар зарб зада плюс ададҳои мубайниро ба ҳамдигар зарб мезанем. яъне 2 кара 1 2 мешавад плюс 4 кара 4 16. 2 ҷамъи 16 18 мешавад ва 18ро дар байн менависем. дар ин ҳолат чикор мекунем? ана ин 1ро ба 8 ҷамъ мекунем. 8 ҷамъи 1 мешавад 9. 8 худаш меистад ва 4 дар ҷояш меистад. 24 кара 41 984 мешавад. акнун мисоли аз ҳама мушкилро мегирем. 95ро ба 87 зарб мекунем. баробар 3 то хатча мекашем. акнун нигоҳ кунед. даҳиро ба даҳӣ 9 8. 9 кара 8 72 мешавад. инро дар аввал менависем. воҳидро ба воҳид 5 кара 7 35 мешавад. акнун ададҳои канориро бо ҳамдигар зарб зада плюс ададҳои мобайнӣ мешавад. яъне 9 кара 7 63 плюс 5 кара 8 40. аз ин ҷо 3 ҷамъи 0 3. 6 ҷамъи 4 10 мешавад. 103ро дар байн менависем. акнун чӣ кор мекунем? ана ин 3ро ба ин 3 ҷамъ мекунем ва 10ро бошад ба 72 ҷамъ мекунем. аз ин ҷо 72 ҷамъи 10 мешавад 82. 3 ҷамъи 3 мешавад 6. ин 5 худаш дар ҷояш меистад. 95 зарби 87 8265 мешавад.
агар видео ба шумо писанд омада бошад ҳатман ба видео лайк гузоред ба канали мо обуна шавед. видеоҳои навбатии моро интизор бошед. дар паноҳи худованд бошед. хайр.